Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умед дорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Навори имрӯзаи мо аз тарафи Пажарка, панҷум даромадгоҳ. Оз духтарако, шумо да медонед, ҷои либосҳои ҳоҷиаҳоро ёфтагим беҳад нархҳои хуб доранд, нархҳои арзон доранд. Чун вориди анами панҷум дарвоза мегардем духтарако, ҳозир нишон метавонам ки кадом нуқтаи савдояй бинен. Беҳад барошон арзонанд, ҳам оптум доранд, ҳам дона. Ина вориди панҷум даромадгоҳ ки шуден духтаро, мана бинен анамин нуқтаи савдо. Ози аз пеш рафта якта ба якта ма шумо да нархҳошона мефаҳмонам. Беҳтарин абая, ҳиҷоб, рӯймол, шарф, чизе ки дар кора барои ҳоҷаҳо доранд бо нархҳои арзон. Ва духтарако биненда чӣ қа анамхе ҳиҷобои фасон тоза туркияй, марҳамат борошон тоза турецки, аз ҳамаш чанд модели доранд. Нархиш чандай? 850 сомонай. хушругиша бинен духтаро. Иҷа давози чанд намуди дига дора, уошам нишон метем. Ана се расветка дора, сиёҳу бежавиям. Медонен ки сифатҳои либосҳои туркӣ беҳтаринай, ҳичи намешава. Размеро ҳаста, на? Ҳамаи размерошон ҳастай. Ози аввал абаяву ва ёшона нишон метем духтаро, ҳиҷобора, баъдан бо шарфу румолу инора. Хулоса инаи бо дига моделай. Диден остинша чӣ қадar хушрӯй. Иш чанд сомай? 650. Анаи модел бошад 650 сомон. Духтаро материалаш да гап нест, шушта мепӯшен. И ҳичи намешава бинен. Беҳтарин фасони бадай дар навор қахшуна омадестай, лекин ай пеш биёин як маротиба хитом бинен. Ана инош боша ҳамаш вишивка. Нархиш чандай? 650 сомонай. Мана хушругиша бинен духтаро. Вишивкаи тозаи сангошон мустаҳкам, ҳичи намешава. 650 сомон. Касе ки бо барои савдо мегира бо арзон мешава. Ана ба ин модела бинен. қахшру. И чанд сомай? Инам 650 сомон. Мана духтарако ҳиҷобои тоза туркӣ. Размерошон ҳамаш ҳастай. Ира интихобшонам қа бисёр ай духтаро иҷада. Бор-бори хучунай бо нархи арзон метонен инора харидорӣ кунен. Ин модел чанд сомай? 550. Ана ин моделиш боша 550 сомон. Се расветка доштай, вай дора, размер дора. Размеро ҳамаш ҳастай духтаро. Бана як бор дигар такрор мекунем. Панҷум дарвозаи корвон тарафи Пажаркаяй. Нами якм ряди широки. Саршавии наворда нишон додум. Рақамҳои савдогар ҳастай дар рӯи экран. Касе доставка мехоҳад нависен, доставка доранд. И чанд сомай? Инаи моделам 550 сомон духтаро. Мана оз бо чанд модели дигай уношам нишон метем. Интихобшона бинен чӣ қадar бисёрай. Иш чандай? Ана ҳиҷоби туркӣ тоза духтаро 550 сомон. Се расветка доранд. Размеро ҳамаш ҳаст. Касе ки опту мегира бо арзон мешава. Иш чандай? хушрӯа духтаро ира бинен. 550 сомонай. сиёҳу бежави доштай. Мана материалошон қа фасон. Фасон аҷоибот. Ана баъдан и тарафа нишон тен хоҳарҷон. Иҷадам бисёр ҳиҷобои хушрӯ доранд. Инош чандан? И тараф духтаро чӣ ҳиҷобе ки мебинед аз ин тараф 550 сомон будай. Мана турецки тоза. Инаи вишивка дороша бинен бо чӣ қадar хушрӯанд. Ина ира нишон тен. Мана ё. Се расветка дора 550. Ина духтаро болош ҳамаш вишивкаяй. Сета расветкаи хушрӯ дорад. Нархиш 550 сомон. Онаи сериш бо ҳастай. И чандай? Кадоме ки вай мехоҳад скромный бе чӣ мехоҳад духтаро, лекин духтаро фасонаш аҷоибот духтуш. Нархиш 450 сомон. Моделиш аҷоиб хушрӯай духтаро. Мана 450 сомон. Касе да дар кораи марҳамат биёен. Рақамҳои савдогарам ҳаст дар рӯи экран. Нависен, доставкаам доранд. Ишам 450. Ана ин моделам 450 сомон. Большмерка я? Мана большмерка. Ҳамаи размерошон ҳастай.
мана ин тарафа бинен барои ҳоҷаҳо чӣ хеле интихоби бисёр доранд. мана ҳама ранго ҳастай. марҳамат духтаро биёен чӣ намуд курта абая ҳиҷоб дар корайтона нависен доставка доран ё омада ай пеш бинен. ина иш хушрӯа иш чандай маникен будаги 750 сомон. айни шарфотон чандан? Шарфа 120 сомон. 120 сомон шарфошон калони хушрӯаи духтаро ина 120 сомониай. мана бинен барои ҳоҷаҳояй. баршонам паҳми фасонай ана хчонам калониш калона. инчунин румолора бинен румолои тоза пахтагӣ хушрӯ ё чандиян боло? 60 сум, 80 сум, 120 сум. румолошон 60 сум 80 то аз 60 сомон то 120 сомон ай румолошона диден калонай. бадена шарфошона бинен. шарфо чандан? Шарфа ҳамаш 120 сомон. ана ин шарфо боша ҳамаш ина бинен 120 сомониай. мана ҳози мая маникенда пурраша нишонтим. ина калонии шарфа диден духтаро? чихе калона 120 сомон ҳошон. ина мияй 120 сомон. баъд иҷада майка доран ҳамаи чи барои ами оҷаҳо ҳастай. ина пойафзол доран басаношка чизе хоҳем доран. чанд сумиян ино? Ваё 90 суми. ҳамаш? духтарако ина бинен пойафзолои ҳоҷиёна 90 сомон. чӣ намуде ки мегире 90 сомон. беҳад фасонак. ана ин тарафа бинен. мана анамун шарфҳои калоне ки гуфтем ҳаминоян. хулоса ҳар он чизе ки шумо дар кораи духтарако дар иҷа пайдо мекунен. ами аз ҳама арзон ҳиҷобтон чанд сумай? ай туркия арзони арзон 450 сум. аз инаи тошкент чӣ? инаи қисми боло тошкента. 300 сомония. инаи қисми боло ҳамаш 300 сомону. инаи 250. анаи модело бошад 250. хулоса шумо аз 250 сомон сар карда дар иҷа анам хел ҳиҷобу абаяву ҳамхе ваёи хушрӯ меёбен. моделои фасон.